Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Арзон Теҷеки. Ҳама каса шерои нар ва апаву хоҳаро сӯзен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. Дӯстони азиз, ҳатман даромаден дар канали мо подписатсия кунен, шитоби шумо аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ бохабар бошед. Ва дӯстон, агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан ёки фурӯхтан, марҳамат дар ватсаи ман 911 32 43 44. Дар ватсап суратоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш партоед, иншаалло ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. Лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. Марҳамат, навори беҳтарин, навори хонаҳои фурӯшӣ баҳри шумо. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланд бошед. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед, аз Москва ва Московская област барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. дӯстони азиз, ина марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. биёед ки боротона қабул кунед. одами боварнок мебошад, алҳамдулилло ки 10 сола таҷрибаи кор дорад. аз ҷониби клиентош ягон чи шикоят шидагӣ нестай. бе ягон камбудӣ бо хости аъло барои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонамо Насим Деҷе салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ. имрӯза фақат аз шаҳри Душанбе ҳастай. мегузарем ба якумин эълон. имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаратегинский дорои 3 дархонаи ремонтҳои замонавӣ кардагиай гуфтагиай ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. гуфтагиай дӯстон ки аз марказ, яъне ки аз роҳи марказ 3 километр дур ҳастай. хона ремонтҳои беҳтарин, нарша срошна бо нархи 230 000 сомонӣ. дӯстони азиз, срошна бо нархи арзон. марҳамат, успед кунед. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 37 11 16 32 метавонед тариқи номерҳои ватсапшон ва тариқи номерҳои дастишон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони. имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаратегинский. 3 дархона дорад ва дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. масоҳати хона гуфтагиай ки 140 квадратни метрай. ҳоҷатхона ва баня дарунӣ ҳастай. кухни кладовка дорад. ҳоҷатош ҳамаш 100% ҳастанд. ремонтош қоидави дӯстони азиз ва канализатсияам дорад. хоб, канализатсия гуфтагиай ки патлучат карда нестай. нарша 430 000 сомониш мега. ина марҳамат, калидори калон бо нархи 430 000 сомонӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамроҳи банияаш дар дарунӣ мебошад. дар рақамҳоро экранда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки гуфтагиай ки тарафҳои Мехкалон 50. хулоса кадомое ки дар ин тарафҳо зиндагӣ кардагиай медонанд ки чӣ хел ҷои беҳтаринай. 4 дархона ҳастай ва дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. гирду атрофи хона маҳкам. хона ремонтҳои замонавӣ кардагиай. нархи хона бошад 595 000 сомониш мега. документош қоидавӣ ҳастанд ва яъне ки дар наздикиаш мактабу магазину больница ҳастай. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 988 17 67 67 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, рости гап, аз тарафи подписчикҳо якта велосипед роҳӣ кардагианд. агар суханша нашикастем, ҳамея дар навор мондем. велосипеди фурӯшӣ ҳастай. дӯстони азиз, хулоса дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ягон камбудии гуфтагие ки надорад. нархаш
500 сомониш мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар рақамҳои ватсапшон дӯстони азиз метавонед муроҷиат кунед. Рақамҳои ватсапшон дар рӯи экранҳои мо бошум баромадеса. Марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари велосипедро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, марҳамат, эълони навбатиамон анахонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хона гуфтагӯяд ки бетаъмир қуттӣ мебошад, яъне ки коробка ҳастад. Дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ дорои седар хона ҳастад ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. Ориёно яъне ки тарафҳои Девдара гуфтагӯяд. خلاصه گلاونی از روی کلون 1.5 کیلومتر دور می باشد. حجتش 100%، نرخش 180,000 سومانش میگه. در رقم رو اکرام مرحمت دوستان میتونید مراجعت کنید. و دوستان عزیز میگذاریم با پنجمین اعلان امروز. خانه فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه فردوسی محله گلباغ می باشد. 5000 خانه هست و مساحت زمینش گفتگی که 10 سوتیق زمینه. خانه گفتگی دوستان که خانه بهترین بوده هوای تازه آب دریا در پایان خانه هست. آب سیاد مشکل نیست. دائمی حولی باغ دارد. 300 درخت‌های میوه‌دهنده دارد. نرخش 560,000 سومانش میگه. رقم ها برای تماس برآمدن با صاحب خانه 903 96 66 00 قدم میتونید مراجعت کنید. و دوستان عزیز، ششمین اعلان ما کوارترهای فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور طرفای 9 کیلومتر. یک خانه کوارتر می باشد دوستان عزیز. دوم 4 اتاژه خانه قرار دارد در سوم اتاژ. союзная گفتگی که لسنیتسا هست. открытая лестница خانه اتاپلین دارد. در نزدیکی خانه مکتبی لیتسی، باغچه بچگانه، تمام مرکزهای خدمترسانی در نزدیکی خانه با شرایط خوب گفتگی فروخته می شود. تمام نقلیات در نزدیکی خانه فعال می باشد. خانه در بهترین جا می باشد. سروشنا فروشی است. یک خانه مساحت خانه 35 کوادرات متر. نرخ خانه باشد 310,000 سومانش میگه. مرحمت دوستان، در رقم رو اکرام میتونید مراجعت کنید و معلومات انیقشون رو از خود صاحبشون دسترس کنید. و دوستان عزیز، دیگر اعلان ما کوارترهای فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه سینادا. کدامایی که در کامنتر سه خانه پرستگی بود دوستان عزیز، این مرحمت با درخواست پادپیچکو سه خانه با نرخ ارزان از شهر دوشنبه است. مساحت خانه 60 کوادرات متر می باشد. خانه در دوم آشیانه است دوستان عزیز. نرخ خانه را باشد 550,000 سومانش میگه. ремонт های خوب کردگی کدامایی که بگیرد انشاءالله که برد میکنه و پشیمان نمیشود. در شهر دوشنبه ناحیه سینا سه خانه 60 کوادرات متر. رقم ها برای تماس برآمدن با صاحب خانه 915 62 490 قدم میتونید مراجعت کنید و معلومات انیق‌تر خانه را از خود صاحبشان میتونید پرسان شوید. دوستان عزیز، این مرحمت باز یک تو دیگر کوارترهای فروشی از شهر دوشنبه یعنی که ناحیه شاه منصور طرفای 7 کیلومتر در قرار دارد. دو خانه در چهارم آشیانه هست دوستان عزیز. دو خانه در چهارم آشیانه مساحت خانه باشد 60 کوادرات متر می باشد. نرخش 525,000 سومانش میگه. مرحمت باز گفتگی که کمتر دیگر سودا دارد. رقم ها برای تماس 200 30 99 99 قدم میتونید زنگ بزنید. دوستان عزیز،
ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман дар канали мо арзон тҷк подписатсия кунед, чунки шумо ҳамрӯза аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ, яъне ки хонаҳои арзон бохабар шавед. ҳазор раҳмат мекунам барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, охирон эълон ҳастаи хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Хонага дар 11-ум ошёна ҳастаи дӯстон гуфтагай ва масоҳати хона 44 квадратный метр мебошад. Нархи хона бошад 350 000 сомонӣ. Хонага дар 11-ум ошёна. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 936 66 11 23 хаде метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, навор тамошо кардед? Навори мо яъне ки ба охир расид. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстони азиз.